яке аз поягузорони футболи кишвар Шариф Назаров, ки имрӯзҳо давлати пирӣ меронад, мактаби махсуси футболи наврасонро таъсис дода, дар ин раванд барои оммависозии футболи тоҷик саҳми муносиб ҳам гузоштааст. мафсуд фаъолияти нимасраи худро ба тарбияи шогирдон сарф намуда, садҳо нафар чеҳраҳои боистеъдодро ба камол расонидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. Шариф Назаров абармарди футболи тоҷик 75 сола шуд. рӯзи таваллуди мураббии шоистаи иттиҳоди шӯравӣ ва Тоҷикистон ва корманди хизматнишондодаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба рӯзи артиши миллӣ рост омадаасту ӯ ки дар рӯзи 23 феврали соли 1946 ба дунё омадааст, номаш дар таърихи варзишии кишвар бо ҳарфҳои заррин навишта шудааст. дастпарвари мактаб-интернати ноҳияи шаҳри навро муҳаббати футбол ба майдонҳои бузурги футболӣ кашонида, дар ҳайати дастаҳои пахтакори Қурғонтепа энергетики Душанбе бозӣ намудаасту ба хотири осебдидагӣ маҷбур шуд аз бозии канор ва ба мураббигарӣ бипардозад. ӯ бо мураббиёни шинохтаи он давр Ларин, Алискеров, Секич ва Сёмин ҳамкорӣ карда пас аз хатми мактаби олии мураббигарии Москва дар соли 1986 сармураббии помири Душанбеи овозадор таъин шуд ва соли 1988 ду давр монда ба анҷоми мусобиқаҳо соҳиби роҳхат ба Лигаи олии иттиҳоди шӯравии собиқ гардид. сарнавишт ин фарзанди фарзонаи тоҷикро ба кишварҳои Миср ва Узбекистон низ бурд. аммо пас аз фурӯпошии иттиҳоди шӯравӣ Шариф Назаров дар ватанаш боқӣ монда, дастпарваронаш чандин бор чемпиони кишвар шуданду соҳиби ҷоми Тоҷикистон ва ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё низ гардиданд. ҳамакнун бо гузашти 75 сол умри пурсамар, Шариф Назаров мактаби баччагонии футбол ташкил дода, ҳамзамон узви кумитаи иҷроии Федератсияи футболи Тоҷикистон низ мебошаду ҳамчунон барои рушди футбол дар Тоҷикистон саҳми арзанда мегузорад.